ҳафтаи навро ба якояки шумо дӯстони азиз шод бош мегӯям ва сархати рӯйдодҳоро аз студияи марказии радио зудӣ тақдиматон мекунам. имрӯз 31 май аз сафари вазири корҳои дохилии тоҷикистон ба эрон мегӯем. раҳбари идораи зиндонҳо ваъда додааст ки чӯйники маҳмадалӣ ҳаитӣ маҳкумшударо бармегардонад ва берун овардани 10 муҳоҷири тоҷик аз Осетияи ҷанубиву дигар мавзӯъҳоро низ дар даст дорем. рамазон раҳимзода вазири умури дохилии тоҷикистон имрӯз дар раъси як ҳайат бо сафари корӣ ба эрон рафтааст. раҳимзода дуввумин мақоми баландпояи низомии тоҷикистон аст ки таи 2 моҳи ахир аз эрон дидан мекунад. дар авоили моҳи апрел Шералӣ Мирзо вазири дифои тоҷикистон ҳам ба эрон рафта буд. дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ҳадаф аз ин сафарро вохӯрӣ бо раҳбарони воломақоми ҷумҳурии исломии эрон вобаста ба масъалаҳои ҳамкориҳои дуҷониба дар самти амният, мубориза бар зидди терроризму экстремизм эълон кардааст. ба иттилои манбаъ дар назар аст ки дар ин сафари оқои раҳимзода ба эрон чанд санад ҳам ба имзо бирасад. саври Нисо Ҷурабек ва ҳамсари Маҳмадалӣ Ҳаид муовини пешини раиси ҳизби ҳоло дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ се дархости шавҳарашро ба Мансурҷон Умаров раиси идораи зиндонҳои Тоҷикистон расондааст. сиёсатмадори зиндонӣ хостааст ӯро аз як маҳбусе ки бо ҷурми куштори чанд зан адои ҳукм мекунад ҷудо намоянд. ӯ ҳамчунин гуфтааст масъулони зиндон чӯйники обҷӯшонии ӯ ва ҳам радиоашро ба ин сабаб ки радиои озодиро гӯш мекунад гирифтанд. Мансурҷон Умаров се дархост танҳо якеро пазируфт ва ваъда кард ки чӯйники обҷӯшониро бармегардонанд. Маҳмадалӣ Ҳаид соли 2016 дар як мурофиаи паси дарҳои баста бар асоси 14 моддаи кодекси ҷиноӣ аз ҷумла терроризму экстремизм ба ҳукми абад маҳкум шудааст. ҳарчанд ӯву наздиконаш қарори додгоҳро беасос ва дорои ангезаҳои сиёсӣ медонанд. шумо сархати хабарҳоро тамошо доред. бо ташаббуси сафорати Тоҷикистон 10 нафар аз тоҷиконе ки муддати тӯлонӣ дар минтақаи ҷудоихоҳи Осетияи ҷанубии Гурҷистон банд монда буданд берун оварда шуданд. ба қавли намояндагии дипломатӣ дар миёни дармондагон занону кӯдакон низ буданд. омадан анҷа гирифтан як ранҷҳо биромадем насиб кунад Россия биромадем насиб кунад мерем савор мекунанд насиб кунад мерем хона. бо дархости Тоҷикистон мақомоти Русия барои ин шаҳрвандон роҳи транзитӣ кушода онҳо бо роҳи заминӣ давоми 3 шабона рӯз ба фурудгоҳи Вунукова расонда шуданд. моҳи апрели имсол сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар дода буд ки 17 муҳоҷири тоҷикро аз ҳудуди Абхозистон берун карда барои бозгашташон ба Тоҷикистон кӯмак карданд. дар гузашта низ 10 нафар сокинони Тоҷикистон дар марзи Русия ва Абхозистони эътирофношуда дармонда буданд. ба ин далел хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон бо нашри як баён шаҳрвандон ва муҳоҷирони меҳнатии Тоҷикистонро огоҳ карда буд ки бинобар надоштани равобит ва муносибатҳои дипломатӣ ба Абхозистон сафар накунанд. дар ояндаи наздик тақрибан 300 000 муҳоҷири меҳнатӣ ба сохтмонҳои Русия оварда мешаванд. дар ин бора Сергей Степашин раиси шӯрои нозирони фонди манзиливу коммуналии Русия хабар додааст. ба гуфтаи ӯ ҳукумат як гурӯҳи корӣ байни идораверо таъсис дод. дар он қарор қабул карда мешавад муҳоҷироне ки ба сохтмонҳо ҷалб мекарданд бояд дар ҳамон ҷо кор кунанд. барои риояи ин шарт ҷониби даъваткунанда масъул хоҳад буд. ёдовар мешавам дар охири соли 2020 тартиби содаи вуруди муҳоҷирон барои кор дар сохтмонҳои Русия ташкил карда шуд. ҳамзамон ширкатҳои сохтмонӣ вазифадор гардиданд қонунгузории амалкунандаи Русияро риоя кунанд ва назорати санитариву эпидемиологиро таъмин намоянд. барномаро идома медиҳам. сарвазири Британия Борис Ҷонсон мегӯяд ӯ интизор дорад ки дар нишасти навбатии раҳбарони 7 кишвари саноатии олам ё худ G7 кишварҳои сарватманд дар мавриди паспорт ва ё шиносномаи ваксинаи COVID-19 ва паймони
омодагии саросарӣ ба пандемияҳо ба мувофиқат мерасанд. рӯзи якшанбе ӯ дар мусоҳибааш бо телевизиони мардумии Канада CBC гуфт кишварҳои гурӯҳи G7 бояд ба як мувофиқате дар масъалаи таҳияи шиносномаи гирифтани ваксина бирасанд ва эътирофи он корро шурӯъ кунанд. ба қавли сарвазири Британия, сирояти саросарии коронавирус ҳамкории байналмилалиро барҳам зада нишон дод ки ҳар кишвар кӯшиш кард барои дарёфти ҳимояти бештар таҷҳизот ва ваксинаи мавҷударо ба нафъи худ истифода баранд. Ҷонсон меафзояд ки фароҳам овардани ваксина ба кишварҳои камдаромад аз тарафи кишварҳои доро хеле муҳим мебошад. зимнан охири ҳафтаи гузашта дар як маросими пинҳонӣ бо назардошти маҳдудиятҳои марбут ба пандемияи COVID-19 сарвазири Британия бо номзадаш Саймонс издивоҷ кард. маросими ақди никоҳ 29 май дар калисои Вестминстери Лондон барпо шуд. гуфта мешавад ки бидуни огаҳии пешакӣ, яъне дар лаҳзаи охир 30 меҳмон ба ин маросим даъват шуда буд. ҷонсони 56 сола ва Саймонси 33 сола ҳамроҳ бо писарашон Вилфрид Лори Николас ки моҳи марти соли гузашта ба дунё омадааст дар қароргоҳи сарвазири Британия ба сар мебаранд. ҷонсон дар гузашта 2 дафъа оиладор шуда аз оилаҳои пештараш 4 фарзанд дорад. бармегардам ба Тоҷикистон. камчин шудани сабзи нархи онро дар Тоҷикистон баланд кардааст. дар ин бора хадамоти зидди нисории Тоҷикистон баён дошта, ҳамчунин гуфтааст ин тамоюл дар кишварҳои дигар низ ба мушоҳида мерасад. ҳафтаи гузашта нархи сабзӣ дар Тоҷикистон якбора аз 3 ва 4 сомонӣ то ба 8 ва 10 сомонӣ ҷаҳид. Радиои Озодӣ дар ин бора ҳафтаи гузашта гузориш дошт. ба қавли хадамоти зидди нисорӣ, бо ҷамъоварии ҳосили нави ин маҳсулоти кишоварзӣ дар нимаи моҳи июн қимати он дар бозорҳои кишвар поин хоҳад рафт. вобаста ба бо шиддат баланд рафтани нархи сабзӣ, вазорати кишоварзии Тоҷикистон гуфт ки онҳо истеҳсолкунанда мебошанд ва нархгузорӣ ба онҳо дахл надорад. бино ба иттилои омори расмӣ, нархи 1 кило сабзӣ дар душанбе дар аввали сол 1 сомониву 90 дирам буд. дар шурӯъи моҳи май қимат ба 5 сомониву 30 дирам ва дар охири моҳ бошад ба 10 сомонӣ баробар гашт. зимнан имрӯз як корбари радиои Озодӣ аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ин наворо аз майдони кишти сабзӣ ба мо фиристода исрор варзидааст ки бо ғунучини ҳосили имсола, яъне дар оянда, нархи сабзӣ эҳтимол поин меравад. Манин бехи, мани офтоби гарм, мани ҳама бехи манин. рӯ меорем ба хабарҳои дигар. мақомоти Қирғизистон ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва сайёҳии кишвараш фурӯхтани билетҳо ба шаҳрвандони Тоҷикистонро манъ карданд. хабаргузориҳои қирғизӣ аз қавли мақомоти ҳавоии ин кишвар навиштанд ки маҳдудият то огоҳии иловагӣ идома хоҳад кард. мақомоти қирғиз рӯзи 21 май хабар доданд ки марз бо Тоҷикистонро бастанд ва ба шаҳрвандони ин кишвар то ҳалли баҳси марзӣ иҷозаи вуруд ва хориҷ шуданро намедиҳанд. ҷониби Тоҷикистон гуфт аз ин тасмими мақомоти қирғиз замоне хабар ёфтанд ки субҳи 26 май ҳавопаймои ширкати Сомон Эйро бо 177 мусофир аз Бишкек ба Душанбе пас гардонданд. муносибати Тоҷикистон ва Бишкек пас аз муноқишаи хунин дар охири моҳи апрел ба сардӣ гароид. пойгоҳи бомдод менависад мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия ду бародари тоҷикро ба қатли ду ҳамватанашон айбдор мекунанд. яке аз онҳо боздошт шуда, дуюмӣ таҳти ҷустуҷӯ қарор доштааст. ба қавли манбаъ, мақомот ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Приморье шаҳри Санкт-Петербург аз даруни як ҷангал ҷасади шаҳрванди 25-солаи Тоҷикистонро ки моҳи октябри соли гузашта бедарак шуда буд пайдо карданд. бо гумони даст доштан дар қатли ӯ як шаҳрванди 29-солаи Тоҷикистон дастгир шудааст. бародарон ҳамчунин ба он муттаҳам мешаванд ки соли гузашта як зани 42-солаи тоҷикро ба қатл расонданд. хуб бинандагони азиз, дар поёни суҳбат дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон бароятон иттилоъ медиҳам. барои имрӯз 1 май Бонки миллӣ $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 74 дирам нархгузорӣ кардааст. имрӯз арзиши рубли русӣ нисбати охири ҳафтаи гузашта 40 дирам камтар аст. аз рубли русӣ 153 сомониву 30 дирам таъин гардааст. дӯстони азиз, дар ҳамин сонияҳо сархати хабарҳоро ба поён мебарам, аммо хотиррасон мекунам ки дар пеш барномаи ахбори Озодӣ дорем бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистону ҷаҳон. то мулоқоти навбатӣ баъд аз 3 соат.